салом мефиристам ба бинандагони гироми радио зудӣ ва ба ҳамаи онҳое ки лазомро тамошо доранд. Соат бо вақти Прага расода ҳаст, яъне вақтест ки мо бо шумо дар ҳамин соат дар бораи сархатти хабарҳои рӯзи Тоҷикистону ҷаҳон суҳбат мекунем ва ёдатон наравад ки баъд аз 3 соати дигар, яъне соати 1 бо вақти Прага, соати 5 бо вақти Тоҷикистон ва соати 11 бо вақти Москав мо барномаи хабарӣ дорем ки фарогири ин мавзӯъҳое хоҳад буд ки ҳоло ман барои шумо сархаташро мегӯям. Амонатбонк ва Тоҷик Эйр соҳиби раҳбари нав шуданд. Имрӯз тибқи қарори раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Хайрулло Раҳимов аз мақоми раиси Тоҷик Эйр ва Рӯҳулло Ҳакимзода аз мақоми раиси давлатии Амонатбонк барканор гардиданд. қарори барканории онҳо як рӯз пас аз танқиди раиси ҷумҳурии Тоҷикистон аз корашон сурат гирифт. Ҳакимзода ва Раҳимов рӯзи гузашта аз ҷаласаи ҳукумат низ берун карда шуданд. Исми раҳбарони нав ва ҳамчунин ҷузъиёти тағйироти кадриро дар барномаи имрӯз барои шумо хоҳем гуфт. Рӯзи душанбе чаноқ барои рафту омади мошинҳо боз шудааст. Ширкати мутасаддии нигоҳубини роҳи Душанбе чаноқ эълон кард ки аз дирӯз ҳаракати нақлиёт дар ин роҳро иҷоза доданд ва акнун мардум метавонанд аз тариқи ин роҳ аз пойтахт ба суғд бираванд. Аммо гуфта мешавад хатар дар роҳҳо то ба ҳол боқӣ мемонад ва дар тӯли ҳамаги 2 шабона рӯзи охир дар ин шоҳроҳ фаромадани даҳҳо тарма сабт шудааст. худи ронандагону мусофирон дар ин маврид чӣ мегӯянд? Бо мо биёед, дар барномаи хабарӣ хоҳед фаҳмид. мақомоти Тоҷикистон талош доранд кӯдакони ноболиғи занони зиндонии тоҷикро ки дар Ироқ ҳастанд ба ватан баргардонанд. То ба ҳол даҳҳо чунин кӯдак аз сӯи дипломатҳои тоҷик сабти ном шуданд. Аммо тавре маълум мешавад, на ҳамаи модарони онҳо ки ҳукмҳои тӯлонии зиндон гирифтанд барои бозгардонидани фарзандони хурдсолашон ба ватан иҷозат медиҳанд. Чаро? Баъди 3 соат дар барномаи хабарӣ хоҳед фаҳмид ва ман танҳо ҳаминро мегӯям ки мақомоти тоҷик дар гузашта гуфтанд ки аксари занони тоҷик бо фармон ва зурии шавҳар ба Сурия ва Ироқ рафтанд ва бар асоси иттилои расмӣ беш аз 400 зану кӯдаки тоҷик ҳамроҳ бо мардони хонавода ба Сурия ва Ироқ сафар карданд. Баъди шикасти Даиш ва озод шудани манотиқи зиёде аз дасти онҳо, занону кӯдакони зиндамондаи тоҷик дар Ироқ ва зиндон ва дар Сурия дар паноҳгоҳи Созмони Милали Муттаҳид қарор доранд. хуб, духтарашро буғӣ кардааст. Кормандони полис мардеро боздошт намуданд ки дар куштори духтараш муттаҳам мешавад. Ин фоҷиа дар ноҳияи шаҳри Туз рух додааст. Боздоштшуда 60 сола аст ва духтари ӯ ҳамагӣ 30 сол доштааст. Падар духтарро бо ноқил буғӣ мекунад. Тафсилотро дар барномаи хабарӣ пайгирӣ кунед. Аксбардор Геннадий Ратушенко дар баҳси додгоҳӣ бо Палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон пирӯз омад. Ин аксбардори маъруфи Тоҷикистон аз Палатаи савдо ва саноат тақозо дошт ки барои намоиши беиҷозати суратҳояш дар Москав 140 000 сомонӣ ки модили $15 000 аст товон пардозад. Баҳс байни ин ду ҷониб аз куҷо оғоз шуд? Бароятон дар барномаи хабарӣ тафсилот медиҳем. интихоби касбе ки ҳатто баъзе мардон аз он ҳарос доранд. шояд кам касоне аз шумо бинандагони азиз медонед ки бунёди сохтмонҳои муҳиме дар маркази Тоҷикистон бо саҳми як бонуи тоҷик сурат гирифтааст. ӯ рӯзона то чанд тона борро тариқи крани борбардор идора мекунад. хуб, ин зан мегӯяд барои интихоби касби на чандон бехатар ва ба ислоҳ мардона дар баландии 10 метр аҳли оилааш чандон мухолиф набуданд ва танҳо дар рӯзҳои аввали кори падараш ба ӯ ҳушдор додааст ки ин кор заҳмату эҳтиётро тақозо мекунад. Агар мехоҳед бубинед ки ин зан аз баландӣ чӣ гуна ин мошини вазнинро ки 10 тонна вазн дорад идора мекунад, пас дар барномаи хабарӣ моро ҳамроҳӣ кунед. Соати 1 бо вақти Прага тавре ҳам гуфтам дар Озодӣ видео канали радиои Озодӣ дар YouTube ва ҳамин гуна пахши мустақими барнома дар www.ozodi.org дастрас аст.